духонагаи пурраи фурӯшӣ дар сеюм база назди чордумаи гардиши фурудгоҳ ҳози сурғаашро нишон медиҳем. аз ин тараф чордумаи гардиши фурудгоҳ рост роҳ ба сӯи Садбарг, аз ин тараф бошад жилмассив ва роҳ ба сӯи 9 километр. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 12 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар дуюм ошёнаш ҷойгир аст. якум треза, дуюм треза, теғзона ва аз бар боз сеюм треза. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 7.4 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои навстройка. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0733 мебошад ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. марҳамат навбаромона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад, роҳрав аст, ин ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона ва ду ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳама ҳуҷраҳо треза доранд.